MCTS Production, MCTS, MC Suri, Джимахуни Джалилзода, Рафти, Фариотам Нака. Майли ба эҳсосотам кардӣ ту бозӣ, кардӣ интихоброи хун ман розӣ. Хушҳолӣ кун азае ту дар ҷавонӣ, қимати гуноҳатро кай донӣ. Қадам ба қадам мешавем масанду, задам дам ба дам дуди ғам ва афсус. Ҳар дам дар бадам мезадӣ, хостам ҷустам аз ту азодӣ. Гуфтӣ метарсам аз рӯзи ҷудоӣ, қасам хӯрдӣ кишт мо немона бадӣ. баъди қадар қасаму ваъдаҳоят, ошкор шуд ҳарфот имрӯз ниҳоят. Садоди дастмо майли фарёдам нака лайли, зиқ наша меброрам тай дил. чанд хай ки мада боша мушкил, ма рангитин накардим одат мекунам тоқат. ма ба и ҳолат ты ба и ҳолат бугу то куҷо мерай, дерай ты да уже бадони мерай. бозича накарди хита да ҳар кас, парича зан карди хита да як кас. аҳамият натети салони ренҷа, безебадячи селфио денҷа. ждат намекунам дига да таги домад, васай ҳами қашғал дидам да домад. дармонат замонат мешава дарсе, ҳамонат дармонат намеша касе. дарсе пайдо меша, ай дарунат фасли озод мешай, ай берунат ты ба хит накарди ҷабр. ба мара не ба хита канди қабр, дига масти пас намегардам да круг. кур меша қасам нах накрата дур, ты хирсам боши бар давом. ишмона кур кардам майли хай тамом. майли ба эҳсосотам кардӣ ту бозӣ, кардӣ интихоброи хун ман розӣ. ҳар дам дар бадам мезадӣ, хостам ҷустам аз ту азодӣ. рафти ту кушти фарёди дилам, фарёд накун меравам аз манзилам. алам намекунад маро ки ту бо дигарӣ, ҷигари касе шуди ту бехабарӣ. дари дилатро бар касе накушо, бипӯшон ту қалби худ бо як кас бимон. намо касе ишқатро кунад зери по, сухтанро ба чашм дида намеша алвидо. майли ба эҳсосотам кардӣ ту бозӣ, кардӣ интихоброи хун ман розӣ. хушҳолӣ кун азае ту дар ҷавонӣ, қимати гуноҳатро кай донӣ. қадам ба қадам мешавем масанду, задам дам ба дам дуди ғам ва афсус. ҳар дам дар бадам мезадӣ, хостам ҷустам аз ту азодӣ. MCTS Records.